17 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ифтитоҳ ва оғози сохтмони як қатор иншооти дорои аҳамияти иқтисодию иҷтимоӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Сарвари давлат нахуст бинои шӯъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзодаро мавриди истифода қарор доданд. гузориши ҳамкорони мо. 17 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳ ва оғози сохтмони як қатор иншооти дорои аҳамияти иқтисодию иҷтимоӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. нахуст сарвари давлат бинои шӯъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзодаро мавриди истифода қарор доданд. корҳои сохтмонии иншоот соли 2022 оғоз гардида дар муддати 2 сол бо сатҳу сифати баланд ва тарҳи муосир бунёд карда шудааст. барои таъмини кормандони ин ниҳод бо манзили зист дар бино 7 хонаи истиқоматӣ бо тамоми шароити зист муҳайё карда шудааст ки ин аз таваҷҷуҳу ғамхории сарвари давлат ба кормандони ин соҳа шаҳодат медиҳад. иншоот ҳамчунин дорои маҷлисгоҳ, китобхона, ошхона, ҳаммом ва толори варзиш мебошад. ҳуҷраҳои дохили бино дар фасли сармо тариқи системаи гармидиҳии мустақили ангиштӣ гарм нигоҳ дошта мешавад. саҳни иншоот пурра чароғон буда барои таъмини зебоӣ дар ин мавзеъ гулу дарахтони сояафкан шинонида шудааст. бинои хуштарҳу замонавӣ дар арафаи 30-умин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтарин тӯҳфаи ҳукумати кишвар ба кормандони ин ниҳод ба шумор меравад. мо ҷавобан ба ин ғамхориҳою дастгириҳои сарвари давлат кӯшиш менамоем ки дар фаъолияти хизмати амнияти миллиро дар кишвар таъмин намоем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ бо ҳуҷраҳои корӣ ва дигар шароити фароҳамшуда аз кормандони ин ниҳод даъват намуданд ки бо истифода аз чунин имкони беҳтарини кору фаъолият ба нафъи давлату миллат содиқонаву софдилона хизмат намоянд.